Алейкум, ҳама мухлисҳои реп, ҳама мухлиси ма, бо ҳама мухлиси мае, ки мумкин дили нимат мондагӣ боша баъди видеои Исмаил, баъди видеои Элон. Не, имрӯз як обращение кардане ма. Мастер Исмаил, салом алейкум, ака. Тра мо хеле солисти реп, ӯ репери кӯҳна мегуфтем, уважать мекардем. Ма ту да як савол бутам. Ма ози дари хонаат рафтам, тақтақ кардам: «Ака, биё, мара сум тема, студияое кестам». Нарафтам. Студияи ту рафтам, ки мара бесум запись кар? Нарафтам. И агар мерафтам, амратан сумам намедодӣ, бесумам записам намекардӣ. И агар бесумам запись мекардӣ, сад ҷо да овозам мекардӣ. Э, ма чон меоям, бесум медонам куарията шумора. Ту мегӯ, ки реп бачаи ма, дар тай видео каналат нависа, ки то вақте ма дар реп ма хелиёра раҳ наметум, хеле гапҳо биган. Ту, братан, дар чиҳо задиватат кард ё ки талхатон мекунад, ки мада миллион омадеста? Не, ам 3-4 ҳазор рубле ки омада, ки фура биё бигиршон, братан, киви каштока бо нишон метам, биги ҳаму сумава. Хеле криса нашин, дилто назана. Ҳа, бача, мардак ҳастен ё ки не ҳами шумо? Ту мегӯй, ман хелиёра дар реп раҳ наметум. Рептиҷи, братан, 1 сомонӣ мегира, айноми вес реп гап мезана. Чима хапи? Ҷавлон видео кард, ман пас задан нестам Ҷавлон, рептиҷира не. Ҷавлон видео кард, гуфтинам хеле кору бор нам поддержка кунед на номери киви кошелёк. Чима гап назадӣ? Қатиш дар як столиш тагиру пару чақчақ доштӣ. Чи имина ман ҳақ надорум? Чима имина вес ҳами реперо против ман зестан? Ман инам қадарша ақл нагирифтеста, ҳайрону ки чи ба элан явно омад пеши ма. Ҳо, мега, ки мо шона любой хе, короче, условиёра мондему, розӣ нашида условиё. Элан, ту мада отами очами ки мешай? Ту мада, ту мара, ҳо, мара гуфти, 60 000 сомонат метем. Ман нагуфтам рептиҷи мада сум биёр. Рептиҷи гу, барои съёмка 30 000 сомон метам, 30 000 сомони дига организатори батл медода мара. Ту основной худат бадани худ ки фоидаи худта мехоҳӣ. Хоб, майлиш, лекин ман трам мардак борӣ гуфтам, ман тасдиқ мекунам, та пеши мо, неки трам тасдиқ, ки ман нагуфтам, ки 50 фоизи суми мара бигардон. Условиёи ман ҳамин буд: 50 фоизи суми мара бигардон, билета арзонтар, ки мухлиси ма оқа сум надора бидроя. Ман камбағал, я сағира ранги ман, мара ки гӯш мекуна? Я аробакаш, я мойчи гӯш мекуна, я одам, ки савзӣ мефурӯша, карточка мефурӯша. Соф камбағал мухлиси ма ҳай. Ман гуфтам, арзон кунем, 50 фоизи сума ман ба номи Алло капек ҷамъ дорум, талбидестам. Гуфти, тона студия книда, не ки 30 000 сомон ма минус кардам ба хотире, ки билет арзон шава, мухлиси ма биёяд. А шумо коре кардестем, ки лишь бы толпа шава, не ки одамое, ки натонанд билети мара харида. Ранге ки қатъи абада ташкил кардем, мухлиси ма халқ берун дамон ҷанг шид, унам хеле кардестем. Шумо бо ҳам кор опять кардестем. И плюс и элан, ту меёй, мара условия меёни, ки мо трена қасум метем. Ман розӣ шидам. Мегӯм, предоплата чанқа? Шумо мада доверять намекунем. Мегӯем, ту да мо доверять намекунем, сума пешакӣ наметем. Ман чӣ ба шумо да доверять кунам? Шумо киен вообще? Ту худат ки? Ту лично, ту, рептиҷи, шайхт киен? Ами шумо амад киен? Чӣ ба ман шумо да доверять кунам? Шумо мада доверять намекардаин, пешакӣ сум намедодаин. Ман қилбори шуморо доверять кунам? Ман, ака, қатъи шумо ҳозир розӣ мешавам бо шумо, плюси ай ман видео съёмка мекардаин. Условиҳои шуморо бики, я видео съёмка мекард, ки ман ба розием батл да имзо мондум, забонхат, пабонхат ҳамара мегирен. И плюс ира мада на забонхатон кор меян, на видеотон, ҳеҷ кор кана наметонен. Ба ҳам чизорам не, ки як чӣ мара мехапа. Шумо мара мегӯен, рӯзи батл дуруни саҳна медари, сум та мегирӣ. Ман рӯзи батл ма эълон мекардам. Хоб, ман рафтам, рӯзи консерт зал даромадам. Хоб, шумо мара бигӯен, ки сум неста, сум наметем, батла накард. Ту баъди ӯ қадар халқ омадан, баъди ӯ қадар чӣ кардан, боварӣ дорӣ, ки ман батлма отказ кунам? Вақте ки ман дар клуб консерт мондам, халқ ҳама дар трезара шикаст, зур омад, организатори консерт омад, ки намешава. Гуфтум, мада сум нате, қавда омад, ман консертам мегузарам. Ман без сум гузарондум консерт ма. Ӯ чен уже обратного пути нест, брат. Ӯ ченда шумо хушрӯ фикр кардем, ки ӯ ченда ман задний намезанам. Барои ки ӯ чен ман задний бизанам, явно ман балабол мешавам. Ту элм мегӯй, ки ҳамин чиз шовай, ҳамин чиз дурӯғай, понтай. Ман коре мекунам, ки агар шумо ӯ тарафа против ман накунед, агар ӯ тарафа коре накунед, отказ кунед, чӣ хеле ки ту гуфтӣ, мекунам. Ма батла агар отказ кардам, ма батла кашондаеста бошам, ма батла натонистам карда, дар любой ҷо дидим видео, ки надидим видео, ки мара мирғ бугӯ, дидим дарун бугӯ. Не ки ма батла гузарондум, тура дарун нигоҳ кардам, ки мирғат мегум, братан. Уқа мардаки, уқа и шова и намешава. Ман Рустам қади гап задам баъди видео динаша. Ма қади Рустам, ман инами ҳафтаи ҳафтаига Москва мерам. Ма пеш қади Рустам гап мезанам. Рустамам билета потолок кард, халқа раҳ наметем, ҳамара толпа наша, ҷанг наша. Ма қади Рустам гап задам. Ӯ қадар мухлис, ӯ қадар гуфти хитон, 6 моҳ шид кор кашидеста, 6 моҳ шид жда доран, ҳақ надорам баъд биёянд. Ӯ қадар билета осмонакӣ мекунед, нақша шумо ақл дорен? Ман расчёту кия дисе сағира камбағал. Чӣ хел ман мехезим, хеле чӣ мекунам? Кашондестен, мегам, батла кашондестен, бигирем батлата. Мара условия мондае, ки шумо фалон рӯз мераем, трена қасум метем, да сум пуми шумо дар кор нест, ма ту дар раққосаем, ту решать мекунӣ ман рӯзи батл чӣ майка мепӯшам. Ту мада отами ту решать мекунӣ, ки ман чӣ авқота бояд бигирам, унҷа да бугум фалон ҷо бирен, на хеле авқот бихарен, ё ки ман майкае ки ту метӣ, ман майкара бипӯшам, ӯ размераш калонай, майдай, чӣ нависта, ага иш зора ман бояд, фарқ надорам, ман контракта имзо кунам. Ман шумо да дар чиво тупоюм? Ман батла агар Россия дам нахеш, ту ба Даниёл гуфтӣ, ки ё ки дар ҳаминҷа мешава, ё ки мо намемонем дар Россия бишава. А бача, шумо ба номи Аллоҳ мардак шен, ба номи Худоли бо иш сад ба як уш тема кесте, валлоҳ қасам, любой зотат қатина батл ман вақте надорам, ки сарареб насоқи фристайл, любой репери гарени достойный кадомет ки нахе дила дай худа прай не хеле то что хиёл мекунӣ, ки ман тарсидестам, хиёл мекунӣ, ки ман шоу кардистам. Ба номи Аллоҳ, любоет ки намрӯзе ки батли мо мешава, биё хита қушка хидо бизанам, қати любой тад мезанам, гаранти қати мебирам, бой наметума. Як хеле тема кардастен, ма пеш ягон тата сархам накарди намекунам. Ман на мухлис, ман поддержка хостум, мара поддержка мекунам. Ман ай мухлисам умедворум, ман мухлисам дар боварӣ дорам. Шумо ма дорондастен, як мақсад дорем, ки халқа против макунен, бикунен чанд қай метонен, бикунен. Худованд ҳастай, халқ намефаҳма байни ман шумо чӣ гапа, шумо чӣ мехоҳем, ман чӣ план дорам, шумо чӣ кор кардастен, мо намефаҳмем. Не ки Худованд худаш дидеста, медона, ки чӣ дили ният дора, ки чӣ мақсад дора. Результати ҳамаи кор мешава. Батлаш дад, ки нигоҳ ки чӣ мешава. Любое ки боварӣ дорӣ, ман вақте надорам дар политини текст менависам, батл кушам, унаму батлда бихе, биё фристайл да хита куш ки Исмаили ту, Элони ту, касе боши набоши, нехе биё куша, фарқ надора, па любоет қати мезанам. Дилам прай хидам ҳаст, шерои наре ки дар бар ман вручать мекунад, ки нигоҳ мекунанд, ба тори мӯи ҷавоб мегӯянд. Аввал Худо, охир Худо ҳаст, бародарое ки мара нигоҳ кунанд. Любоет, любой хе видео ки, любой хе против ман ки, ба номи Аллоҳ, ман тайёр, ягон шоу пол нест. Ту худат шоу кардастӣ, ту худат крысагӣ подход кардастӣ. Ту мара ба дани худат гуфтӣ, ки ман сабаб шидам, ки ту типа шикастай. Ту вақте Элн консерт мерафтӣ, сумаки ман бесум мерафтум, баромад мекардам. Не ки моменте шид, ки ту сумеда дар консерт розӣ шидӣ, ки ман 10 баробари ту сум да розӣ нашидам. Дар ёдат боша, Худованд мара дод. Ту беақлӣ, ҷанг мекунӣ, қаҳр мекунӣ. Шикастани ту да ман чӣ кор кардам? Ман чӣ кардам, ки ту ба дани худат мардак бошӣ, нера подтверждать мара гуфтӣ, ки ман мехоҳам турам як бор ғалтидана бинӣ, турам бинӣ. Ман ака ғайри мухлис фанатам дорум. Шумо ғалтиден, рӯ қати дар рӯи санг заден. Ман биғалтмам ё ки овда меғалтам, ё алаф да ётон набронен чиза. Любой, любой кор ки дилам пре, любой хе гап мезанам, тайёрам бо любой қушам. Намур списка да любой та тижланка дорам, қуша фристайл намур давом бите. Любой так, любой касе ки на против ма, касе ки шум мебина, касе ки накай гап чап кардеста, хай намондестанд батла нашава, ма камера бигир, тай трезоршон бурам, батл бизанам. Нашава, бародар. Тоҷикистон дар хитон диден, чӣ хеле мешава батло. Ман намехоҳам як каси дигара чӣ кардам, ман намехоҳам байни батли Стёпа Райдер да чӣ гап гузашт, не ки ҳама недовольны ай батле ки ами рептиҷи гузарон, ай батле ки ами судёи мо ташкил кардана, дигаву дигаш. Одам шикоят мекунад, ки смси ман намера, ҳеч ки ин намера, ҳеч ки ӯ намерава, ҳеч ка розӣ неста. И реп ман медонам, ки Тоҷикистон дар батл шава, фақат рептиҷи кардаш метавона. И оқибати и кор чӣ мешава? Эленам куша, ман медонам, оқибати и кор чӣ мешава. Ман ай бой додан наметарсам, ман бой наметам, не ки шумо коре мекунед, ки ай бой додан да бадтар боша. Айда бача, просто ба номи Алло, халқ намефаҳмад дар дурун чӣ гап рафтеста. Не ки вақтш мешава, не ки дурун чӣ коре мепоратон нисбати ма кунед, не ки вақт ҳама чи рола вақт бозӣ мекунад. Просто тамошо кунед, чӣ мешавад. Хеле пеши ман чӣ қадр не условиҳои мо дар розӣ нашид, кӯртона бигем, мо батла ташкил мадам. Условия ту мара ту мегири, як кирта мети, юбка мети. Ӯ рӯз ман чӣ медонам? Ман контракта имзо мекунам, ман чӣ медонам, ӯ авқоте ки ту мара меди, чӣ авқота, ҷой ман чӣ ба рекламаш мекунам, фалон авқотам. А бо плюси охи шумо условиётон аби ту мегӯй, ки мо батла ташкил мекунем, соперникотро видео мекунад, ту яктаи видеошон мекунӣ, мо мегем, чӣ видео ки. Шумо ба кадом ақл? Шумо батла худтон сохтесен, шумо батл нагзарондестен мада. Шумо ина хеле раҳ сохтесен, инаи собра, ина тари гап бугу. Ман шумо да дуракам? Ту да як гапи дигар, ту мегӯй, ки мо условиёро мондемаш, мо ташкил мекунем, розӣ нашид. Бихе. Биё, занг биза, ё ки на, ман зангат мезанам, розӣ бошӣ. МЖ да бибро, МЖ мара мега, ман номер помер маҳаллиш кардагим, ки ҳеҷ ка намедонам номерои наи мара. На, розӣ? Биё, ай пеш вомехӯрем, нахе камерара мемонем, ту условиҳо тамадамон, ман условиҳо ма. Ба халқ худаш бибина, ки ман ай чӣ условия отказ кардам, ман чӣ условия мондестам. Биё, на, прямой эфир видео мекунем, прямой эфир видео мекунем, ту условиҳо тамом, ман условиҳо ма. Халқ худаш мефаҳмад, а бача, шумо чӣ условиҳо мондестед, мада ман чӣ хел розӣ мешавам? Биё, прямой эфир кунем, ту мегӯй, ай условиҳои мо отказ кард, ман одам ёфтам батла ташкил кунам. Ӯ условиҳои туда ягон дурак розӣ намешава. Ягон репери нав пайдо шава, МС Сател номуш кунен, хитон хеле условия бисозениш, майли мешава мумкин, не ки ҳеҷ чизоеро ки шумо ҳеҷ кар розӣ намешава. Биё, прямой эфир мекунем, ту каса ҳардмон видео съёмка мекунем, ту бугӯ чӣ условия дорӣ, дилтон прай, шумо прав ед, ман неправ, биё, трам любой биё, нахе камерара мемонем, нахе запись мекунем, пусть халқ ҳама бибина, ки чӣ гап рафтеста. Шумо ким чӣ мегӯен дар пеши ман, мерен дар видео дига гап мегӯен. Биё, ина имрӯз чандумай? 12-ҳам, рӯзи 15-ҳам, ина расчёта бигӣ, дкаса мешинем, видео мекунем, мепартоем. Условиҳо тамадамона, чӣ условия метонӣ монда? Халқ пусть бибина, ки ман ай чӣ отказ кардестам и чӣ условия мондестам. На, розӣ? Биё пеши ман, дкаса видео мекунем. Хеле ҳар гап чап на, ман дилам пирай ай худам, ки гуфтестам, ки прав ам. Шумо дилтон ай худтон пур боша, биёен, ина условиҳотона монен. А бача, просто ба номи Алло ку, ман вақт надорам, мисли пайи зиндагӣ, кору бори худам. И шумо видео мекунед, ман хаб мекунам, и халқ поли хиёл мекунам, ман тарсидестам. Ба номи Аллоҳ, дилам пирай ҳаст, инахи одамое ҳаст, ки маро дастгирӣ мекунанд, иншоалло. И сумотона шумо кисатонда бизанед, рептиҷи элн дигар дигар сумои шумо дар кор неста. И Рустам ҳамуна подтверждать мекунад. Ба номи Аллоҳ, ман ки суме ки мад Рустам мада сум предлагать кард барои баъд кинам қа суме шака чой пул метем, сафед метем. Ба номи Аллоҳ, Рустам бигӯ, худо бизана, ман гуфтам, ки мада сум дар кор нест, билети батла арзон ки, ё ки мухлиси мада бесум ки батла бидроя. Пирсен Рустама, пирсен Элена хичам, ина ёштам ответен. Якумш, ки дар ҷанги бегуна куш нашад, и во-вторых, туда чия ами батл, туда чӣ мерасад ами батл? Элен, туда савол: инами батл туда чӣ дар кор? Ина шид нашид, туда чӣ охи? Ту вообще вроде бы друни батл нанеси, ту лирикам, лирикам, лирик мегӯй хита. Ма ҳам лирикам, ма вақт андеграунд будам, ма да ҳақ дорам реперо, ма да дис бизанам, барои ки ма вақтша дис мезанам, не ки ту да ҳақ надорам. Ма ами дуруни сияҳӣ да як почам ҳойлам олуда, не ки ту олуда нести. Каҷо хита қуш мекунӣ? Шид наш, ту да фарқи шид, бира кори хита бука. Ман лезить кардам, ки ту да чӣ ба репи ошиқи нетарӣ мехонӣ, чӣ ба на э мардум, ё ки допустим, як бор видео кардагим, ки мардум Элен фақат Шаҳноза мега, ҳамин чиз дуруғай, ҳамин чиза шумо хиёл накунед, ростадитон аста. Ман лезить кардам ягон тайтада? Исмаил, на, ту да савол: ту гуфтанем, ки тоҷикбачада, ки Россия рафтанӣ бошӣ, даром билета рафти, худат клани Блэкстар Тимати даромадан хостӣ, наши трек хондагӣ будӣ, мама Москва, очай ма Москва ҳай, ҳам хеле реп доштӣ, нашид, коро туғрӣ нагирифт, барор нагирифт, гаштӣ омадӣ, тема хонди, ки ман тоҷикам. Ту ҳам хеле темо хонд, ман ягон бор обсуждать кардам? Газетаи метро да чун чиё навистагӣ будӣ, консерти ту вайрон шуди, ай тоҷикои худа дидӣ. Ман ягон бор ягон темаи туда қуш намешавам. Куҷо ту қуш мешавӣ темаи мада? Мо хиёл кем хела баақли акай рӯсини соло мардак шенаёдда обод бошамад. Мухлис ждать ки ба номи Аллоҳ ча 100% мешавад. Не, ман намбарам, зинда бошум, соқу саломат бошум ку. И батл патл ё ерундан, брат родной, народ, халқ, касе ки қатима ҳаст, мондагиай тозира гап нест. Ҳазор раҳмат. Кадоме ки не, хеле гапҳои ҳамн тарафта бовар мекунам, хел вақт ҳамаша нишон мета. Ман дина қатъи Рустамам гап задам, тамошо кунед ҳамин чиза ку. Ман ба номи Аллоҳ ку, ман маҷбур шудем, ки бирам Москва, мерам ями ҳафта ё ҳафта дига, қатъи Рустам вомехӯрем, якҷоя видеотон мекунем, мегум. Ман ба номи Аллоҳ барои ягон кори дига намерам, ягон кор надорам Москвада, барои най батл рафтестам. Амурам айшоти Рустам нест, айшоти хидмам мерам, ки хеле бигем, ки 2 рӯз ё 3 рӯз ман местам, именно ҳамун гапам маслиҳат мекунем, ман мегардам, меём, хе аниқша мекунем мо ҳамаша. Тамом, обод бошин, амад саломат бош, мухлиси ман. Ҳазор раҳмат барои баданат. Ман ҳамин ҷадаи ма падбадид намекунам, дилам пирай, сар боло, хонаобод бош.